ман мардак чой гарм гирем. Зинда бошӣ. Ягон авқута набояд бихӯрем. Худтон медонем ки вазъията. Азиқ наша. Зиндагӣ ҳамаш нағз мешавад. Ман хай кор мерам. Насиб карда боша бегаҳ меом. Зиқ наша мардак. ин рӯзорам мегзара. ин зиндагӣ. Раҳмат ки та ҳастӣ. Бегаҳ меом. Зиндагӣ зиндагӣ сар ба по бандагӣ гаҳе шону шараф гоҳе шармандагӣ аз канори ҳама гарчи ҳасти ҷудо ногаҳон шавқате мерасад аз худо. Хуш омадӣ мардакҷон. Занак, чӣ авқутай?